Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай шаби 24 ба 25 феврал турнири UFC Fight Night дар Мексико баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзигар аз Венесуэла Эрик Силва хоҳад шуд. Дар ин навор мо оиди ҷангварро ба шумо маълумот медиҳем, оиди бартариҳои онҳо гап мезанем. Ана дар охири навор бошад прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, Қуръони бепул барои шумо. Барои Қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо Қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби Қуръон мешавед. оғоз мекунем аз Эрик Силва, варзигари венесуэлии 36сола бо рекорди 9 ғалаба ва 2 бохт. ғалабаҳо: 3 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 4 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Аз бохтҳо боша пас ӯ 2 бохт бо тариқи сабмишн дорад. Эрик Силва дар вазни ним сабук яъне 66 кг баромад мекунад. қадаш боша 1,77 сантиметр аст. Карьераи касбии худро Силва соли 2016 оғоз кардааст ва қариб ки ҳамаи муҳорибаҳои худро дар ташкилоти Lux Fight Liga гузаронидааст. соли 2022 ӯ имконият пайдо кард ки дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад кунад ва ҳамин гуна моҳи августи соли 2022 ӯ дар ташкилоти Dana White Contender Series варзигари узбек Анвар Бойназаровро дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуд ва аллакай моҳи декабри соли 2022 аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC зидди TJ Браун гузаронид ва дар охири сеюм раунд бо тариқи сабмишн шикаст хӯрд. Чӣ гуна ки фаҳмидед дӯстон, Эрик Силва ҷангвари ҳаматарафа сахт аст, аммо тарафи сахтии ӯ албатта ки ҷуҷитсу аст. акнун мегузарем ба варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов. Дӯстон, оиди Наимов мо дар чанд навори худ маълумоти пурра додаем. Дар ин навор бошад мо оиди чизҳои муҳим гап мезанем ва оғоз мекунем аз рекорди ӯ, ки аз 10 ғалаба ва 2 бохт иборат аст. ғалабаҳо: 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. аз бохтҳо бошад пас ҳар дуи бохтҳои Наимов бо қарори доваро буданд. Муҳаммад дар вазни ним сабук яъне 66 кг баромад мекунад. қадаш бошад 1,75 сантиметр аст. Наимов дар ташкилоти UFC аллакай 2 муҳориба гузаронида ва дар ҳар дуяш пирӯз шудааст. Якум муҳорибаи ӯ дар UFC дар вазни сабук гузашта буд ва дар ҳамон муҳориба Наимов дар дуюм раунд Ҷейми Маларкиро ба нокаут равон карда буд. дар дуюм муҳорибаи худ бошад Наимов бо ҷангвари сахти вазни худ Натаниэл Вуд вохӯрд ва дар муҳорибаи хеле вазнин бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. ӯ ҳам гӯштин, ҳам стойка ва ҳам греплинги хуб дорад, аммо баъзе ҷангии ӯ теквандо аст ва тарафи сахтии ӯ албатта ки стойка аст. акнун мегузарем ба бартарии таҷриба ва тарафҳои сахти ҷанговарон. аз рӯи рекорд онҳо қариб ки баробаранд, аммо Муҳаммад дар ташкилотҳои машҳур зидди рақибони сахт ҷангидааст. ҳамчунин Муҳаммад аз рақиби худ дида 7 сол ҷавонтар аст. барои ҳамин таҷрибаро ба Муҳаммад медиҳем. ана дар тобоварӣ бошад онҳо баробаранд. Муҳаммад дар муҳорибаи охирони худ зидди Натаниэл Вуд дар сеюм раунд хаста шуд ва ҳамчунин Эрик Силва дар охирон муҳорибаи худ дар сеюм раунд низ хаста шуда буд. барои ҳамин дар тобоварӣ онҳо баробаранд. стойка: дар стойка Наимов бартарии калон дорад. ӯ ҳам бо дастон ва ҳам бо пойҳо хеле хуб кор мекунад. зарбаи нокаутӣ дорад. ана рақиби ӯ Эрик Силва бошад дар стойка на он қадар хуб аст. барои ҳамин бартарӣ дар стойкаро ба Наимов медиҳем. греплинг: гӯштини Муҳаммад хуб аст. ӯ текдаун гузаронида метавонад ва худро аз текдаунҳо ҳимоя карда метавонад. ҳамчунин солҳои охир ҷуҷитсои худро хеле хуб кардааст ва ӯ камарбанди бунавшаранг дар ҷуҷитсо дорад. лекин ҷуҷитсои Силва каме хатарноктар аст. аммо малакаҳои ҷуҷитсои Муҳаммад барои ҳимоя аз усулҳои Силва кофӣ аст ва танҳо Муҳаммад интихоб карда метавонад ки муҳориба дар стойка мегузарад ё ин ки дар замин. барои ҳамин дар греплинг бартариро ба ҳар дуяшон медиҳем. мегузарем ба прогноз. прогнози мо дар ин муҳориба: ғалабаи Муҳаммад Наимов дар якум ё дуюм раунд бо тариқи нокаут ё нокаути техникӣ. мо боварӣ дорем ки ин муҳориба то қарори доваро намеравад ва Муҳаммад рақибро фавран шикаст медиҳад. дӯстон, ин прогноз мо барои ставка кардан нест. ставка кардан ҳаром аст. ин чизро фаромӯш накунед. ин прогноз танҳо барои маълумот аст.
шумо метавонед бо прогнози мо розӣ шавед, метавонед розӣ нашавед. Барои ин чиз комментария ҳаст ва шумо метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед.